Салому алайкум, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Алиакбар. Имрӯз мо ҳамроҳи додармон шаҳру ноҳияҳоро гуфтем, тасмим гирифтем, мегардем. Ва ҳозир мо дар куҷо ҳастем? Ноҳияи Фархор ҳастем, муҳтарам бинандагони азиз, ва бо шумо ҳастам Мурозода Ҷамшед ва, чунши гуфтан, Алиакбар уко. Хуб, муҳтарам шаҳрвандони азиз, агар хоҳед, ки мо ба шаҳр ноҳияҳои шумо биёем, дар комментария нависонед, лайк ва поделиться ро фаромӯш накунед. Мо ҳатман меоем, ҳатто Хуҷанд ва Хоруғ низ меравем. Танҳо дар комментария нависонед ва ҳатман мо сафарбар мешавем. Ва мо дар ноҳияи Фархор ҳастем ани замон аст. Барои ғариббачаҳои тоҷик шод мешавед ва мо медонем, ки шумо ноҳияи худро, ватани худро ёд кардаед. Бале, мо имрӯз тасмим гирифтем, ки аз ноҳияи Фархор шуморо ҳамаи кӯчаҳо ва тамоми ҷойҳое, ки шумо мехоҳед, навор гирифта бар шумо пешкаш кунем. Хоб, акай Акбар, як чизо мехоҳам бигӯям, ки Фархор солҳои охир хеле ҳам рушд кардааст. Махсусан, бинандагони азиз, ғариббачаҳои тоҷик дар ноҳияи Фархор парчам бо баландии 35 метр месозанд. Ин барои тамоми ғарибо сюрприз аст. Бале, беҳтарин аст. Баром қадар агар хоҳед, марҳамат, тамошо. Меравем. На сар гуфтам, на по гуфтам, на сар гуфтам, на по гуфтам, на ҷон гуфтам, на тан гуфтам, на ҷон гуфтам, на тан гуфтам, ватан гуфтам, ватан. Хуб, ғариббачаҳои тоҷик, воқеан ҳам медонем, шумо бисёр ҳам ёд кардед, мо дарди шуморо эҳсос мекунем. Аз ҳамин лиҳоз, агар хоҳед, ки боз ҳамин гуна наворҳо зиёд шавад, ҳатман ба ҳатман дар комментария нависонед. Мо ҳамаи ҳамон хоҳишҳои шуморо амалӣ месозем. Хуб, мо тасмим гирифтаем, ки агар хоҳишҳо зиёд шавад, ба дигар шаҳру ноҳияҳо низ, иншоаллоҳ, ки хоҳем рафт. Ҳозир мо дар Юлдуз меган, ана ҳамон ҷо қарор дорем. Яъне ки шояд яке аз онҳо аз анамин кӯчаҳо бошад. Бале, намедонам, шояд аз Иттифоқ, аз Коммуна, аз куҷое ки набошад, мо ҳатман меравем. Аз Лолазор, Аловдин, Коммуна, аз куҷое ки набошад, мо ҳатман ба наворгирӣ меравем. Фақат дар комментария нависонед. Ифтихор аз мулки бостон дорам, ифтихор аз тоҷи тоҷикон дорам. Канда нашавад банди ману миллати ман, ифтихор аз Фархори бостон дорам. Бале, бинандагони азиз, бо мо боз ҳастанд Умедҷони Фархорӣ, ки воқеан ҳам дар қироат шеър ҳамто надоранд. Хоб, бо эшон низ, яъне ки вай мекунем, навор мегирем, иншоалло, ки навори хуб мешавад. Хуш, дӯстони азиз, ҳозир мо дар куҷо қарор дорем, гуфтем? Юлдуз. Номи навашро намедонам. Ҳозир мо мегардем, ба марказа меравем, аз он ҷо барои шумо навор мегирем. Хуш, дӯстони азиз, ҳозир мо гуфтем, дар ноҳияи Фархор қарор дорем ва фикр мекунам, ки барои муҳоҷиро як видеои хуб мешавад. Ту чӣ гуфтанӣ дорӣ? Хуб, ба бинандагон мегӯям, ки ҳамин наворро, масалан, боз саброна тамошо кунед, то охир тамошо кунед, зеро бисёр ҳаловати хубро ба худ хоҳед гирифт. Марҳамат, то охир тамошо кунед, бисёр чизҳоро меомӯзед. Ҳозир Умед барои ноҳияи Фархор як шеър мехонад. Додармо Умед, додармо, марҳамат ки, додар. Ифтихор аз мулки бостон дорам, ифтихор аз тоҷи тоҷикон дорам. Канда нашавад банди ману миллати ман, ифтихор аз Фархори бостон дорам. Э, молодец! Офарин, офарин! Дӯстони азизу арҷуманд, бо мо бошед, бо мо буданро фаромӯш накунед, зеро ки ҳар як хоҳиши шумо барои мо ҳамчун амр аст. Яъне ки чизе ки онҳо мехоҳанд, дар канали Ҳамнаво пайдо карда мешавад. Ани замон мактаби ҷомиро гузашта истодаем. Бале, ҳозир мо дар назди мактаби ҷомӣ ҳастем. Мактаби се. Бисёрам хуб кардаган, тестаро бисёр шудагия. Ва ҳозир мо дар ана ҳамон роҳи мактаби ҷомӣ ҳастем. Ба сӯи марказ меравем. Бале, ба сӯи марказ меравем ва фикр мекунам, ки чизе ки шумо мехоҳед, дар канали мо пайдо мекунед. Яъне аз ноҳияи Фархор. Ҳозир мо дар ноҳияи Фархорем, мумкин 30-35 градус гармӣ бошад, лекин мо барои шумо заҳмат кашидем. Гармиро гармӣ нагуфта, сардиро сардӣ нагуфта, мо барои шумо ҳатто ҷонро фидо мекунем, фақат барои миллати тоҷик. Фақат шумо бо мо бошед ва дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. Ҳар хоҳиши шумо кардед, албатта ки иҷро мешавад. На танҳо наворҳо аз ноҳияи Фархор, аз дигар дигар ноҳия, аз дигар шаҳр ноҳияҳо метавонед тамошо кунед. Фақат гуфтем ки масалан дар комментария поделиться, лайкро ҳатман зер намоед. Биёед тамошо мекунем. Бале, тамошо рафтем. Рафтем. Хуб, шаҳрвандони муҳтарам, бояд гуфт ки дар ноҳияи Фархор бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ биноҳои наву замонавӣ қомат афрохта истоданд, ки яке аз инҳо, чун дар навор дида истоед, бинои панҷ ошёна, ки ошёнаи якум супермаркет, минимаркет чизои беҳтарин мешавад ва ҳамзамон сохтмон дар шафати роҳи дасти рост низ рафта истодааст. Дар маркази ноҳия бинои мағозаи сеошёна барои хизматрасонӣ. Ва ана инҷоро бинед, муҳтарам ғарибон, ки ба мисли шаҳр шудааст, тағйир ёфтааст. Хуб, хеле ҳам қашангу назарабо шудааст. Дар ин ҷо бонкҳо ва филиалҳои бонкӣ ҳастанд, ки метавонанд шаҳрвандон истифода баранд. Ай чойхона баромадем, як хостем ки боғи паррандагӣ ҳами ноҳияи Фархорро чӣ кунем, нишон диҳем. Бале, намоиш диҳем. Бинандагони азиз, чойхона буд, гуфтан акай Алиакбар, боғи марказии ноҳияи Фархор меравем. Марҳабо, рафтем. Яъне ки боғи Фархорай ва ончае ки Ҷамшед дудар мо гуфтанд, ки парчам тайёр кардастанд ва мо хостем ана ҳамонро барои шумо сюрприз нишон диҳем. Бинандагони азиз ва шаҳрвандони муҳтарам, ва чун шумо мебинед, пояи парчам аллакай сохта шудааст ба наздикӣ хоматҳои онро низ, яъне ки омода карда омода аст ва ҳатман қомат хоҳад афрохт. Нагуфтӣ ки баландӣ ана ҳамин сутун чӣ қадар аст, яъне баландиш чӣ қадар аст? Пояи ин парчам 35 метр аст, ки дар минтақаи Кӯлоб ба монанди дигар парчамҳои минтақаи Кӯлоб назир надорад. Бинандагони муҳтарам, ин ҳама бо ташаббусҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат аст. Хуб, ва акай Алиакбар, бояд ба бинандагон расонем, ки дар нақша аст, ки ҳамин парчамро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки кушоянд ва ба мардум баҳри фароғат, баҳри истироҳат, яъне ки ба истифода диҳанд. Бале, дар ҳақиқат як коре мешавад, ки парчам чи аст? Парчам, бале, рамзи давлати мо аст. Яъне ин парчам бояд ҳамеша парафшон бошад. Ба ҳамин хотир дар ин боғи мо, яъне дар зодгоҳи мо, албатта ва албатта бояд парчам бошад, ки аллакай тайёр шудааст. Мо ифтихор аз ватанмон мекунем, ифтихор аз парчамон мекунем. Бале, ва парчам ба ҳисси ватандӯстии шаҳрвандонро боз ҳам зиёд мекунад. Сохтмончиён кор карда истоданд ва шабонарӯзӣ ҳатто кор мекунад, дар гармӣ, гармӣ нагуфта, кор мекунанд, меҳнат мекунанд. Аҳсанашон мехонем, бинандагони муҳтарам. Хуб, бубинед, ки ноҳияи Фархор боғи марказиаш чӣ гуна рушду нумӯ кардааст. Бале, мо ҳозир барои шумо ана ҳамун сохтмоне, ки парчамро тайёр кардастанд, нишон медиҳем, чӣ қадар заҳмат кашидастанд. Мо ҳам як бори дигар раҳмат мегӯем барои ин бародарон. Бале, аз наворбардор хоҳиш мекунем, пояро нишон диҳанд, чӣ қадар аст. Бинандагони муҳтарам, бубинед, наворбардор ҳамин гирди атрофро нишон диҳед, чӣ қадар биноҳо зиёд шудааст дар ноҳияи Фархор. Шаҳрвандони муҳтарам, 7-8 сол пеш ноҳияи Фархор ҳамин гуна биноҳо надошт ва бо заковат ва талошҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва тамоми мансабдорон ҳамин гуна шудааст. Бале, ташаккури зиёд барои ҳамаи шумо. Ҳозир мо мегардем, боғро барои шумо нишон медиҳем. Рафтем. Шаҳрвандони муҳтарам ва ғариббачаҳои тоҷик, яке аз навигарҳои дигаре, ки дар ноҳияи Фархор шудааст, ана ҳамин чорчархаҳо ҳастанд, ки бо маблағи 2 сомонӣ ҳам хеле, 2 сомонӣ як давр мезанӣ, ки ҳаловат мебарӣ, яъне ки хуб шудааст. Ин як пешравӣ дар ноҳияи Фархор. Бале, меравем. Хуб, акай Алиакбар, гуфтанӣ ҳастем, ки дар як гӯшаи ноҳияи Фархор кардан маркази дилхушӣ барои кӯдакон. Бале, бинобар сабабе ки нисфурӯзӣ аст, гарм аст, хуб, ҳоло кӯдакон нестанд ва шомгоҳон инҷо пур аз кӯдак хоҳад шуд. Хуб, яъне ки инам як пешравӣ дар Бале, ман хеле шод шудам, ки хеле чизоро дидам, рост дигар беҳтарин шудааст. Бале, гуфт ҳами додармон, ки ҳозир ҳама дар хоб аст, дар хоб аст, чунки гарм аст. Мо гармиро гармӣ набуд. Ва аллакай ҳастанд, марҳамат кунед, дар тарафи соягиш чӣ хеле ки мебинед, бозӣ кардастанд кӯдако, ва мо ҳаракат мекунем, ки боз наворҳои хубро барои шумо пешкаш кунем. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, ки инсон агар сер бошад, боз ҳаракаташ зиёд мешавад. Хуб, бинандагони азизи муҳтарам, чунончи акай Алиакбар гуфтанд, дар як гӯшаи ноҳияи Фархор ошхонаи хушнаморо, яъне ки сохтаанд, ки воқеан ҳам хӯрокҳои болаззат доштааст. Бале, ва онҳое ки дар канали Ҳамнаво подписаться кардаанд, нисбати онҳо арзонтар, бале, тахфиф дорад. Биёед, шумо агар аз ин ҷо аз номи канали Ҳамнаво гап занед, чойам бепула. Бале, чои кабуд рафтем. Салому алейкум. Ҷош дар ҳақиқат салқинай, хеле ки берун камтар бо афтобай, мо ҷа дурун даем, ва хеле ҳам салқин аст, ва хостем, ки наворро барои шумо пешкаш кунем, ва меем ҳозир менюша мебинем, ки чӣ қадар арзон аст. Биёед. Хуб, аввал акае ки ҷуро хонед. Хуш омадед. Хай, меню: шӯрбо 9 сомонӣ, лагман 9 сомонӣ, шакароб 10 сомонӣ, ош 10 сомонӣ, дили ҷигар 10 сомонӣ, шашлик 13 сомонӣ, манту 1 сомонӣ, донаш 4 сомонӣ. Ва дар тарафи рост бошад, нӯшокиҳо ҳастанд, бинандагони муҳтарам: чой 1 сомонӣ, компот 3 сомонӣ, лимонад 3 сомонӣ, арсикола 3 сомонӣ, квас 3 сомонӣ, фанта 4 сомонӣ, шамбари 3 сомонӣ ва гадзила 4 сомонӣ. Барои онҳое ки, бори дига мегӯем, подписаться кардан дар Ҳамнаво, арзонтар аст, тахфиф. Бале, мо ҳозир дар ошёнаи якум ҳастем, ва мо мехоҳем, ки ошёнаи дуюм. Шумо агар нахоҳед, мақсад даст берун гардонед. Раҳмат, ҷон. Раҳмати калон барои хизматҳо. Ҳозир мо омадем, рости гап, ҳаво ҳам хеле гарм, ба ҳамин хотир хостем як ба чунки арзкола реклама мешавад. Ба ҳар ҳол, мо яке аз нӯшокиҳое, ки дар Тоҷикистон машҳур аст ва бисёри бародарои мо дар муҳоҷират ҳастанд, инҳоро ёд кардагианд, ва мо хостем, ки барои онҳо нӯшиҷон кунем. Ва компот. Не, ман арзкола мегирам, хайт компот бигир. Ям дар ҳамин гармӣ бо шамол доштаи. Хуб, хизматрасонии инҳо ки бисёр хуб даст, бинандагони азиз, бисёрам муносибати хуб доранд ва сервис, яъне хизматрасониам хуб даст, сари вақт чизе гуфтем оварданд, беҳтарин. Ба шумо низ тавсия медиҳем. Хай, мо менӯшем. Барои ғарибачаҳои тоҷик, яъне ки арзкола аст ва компот, ягон чиз нест. Бо чоймон ҳам овардам. Бале, хуб, ташаккури зиёд, ака. Ягон хизмат ширакамо пӯймон. Ҳозир, рости гап, мо ои хунек сифориш додем, ои хунек хӯрдем, ва дар баробараш чимон овардан? Чой тӯҳфа гуфтем, бас гап занед. Бо барш да камтар бодом бошад, зур мегзашт. Ба ҳамин хотир ҳозир мо компота қатъӣ мехӯрем, баъд чойша агар шид мехӯрем. Ҳозир наворбардор ташна мондагия, наворбардора бисёр ғам наметем, я дил ҷигарша хунук кунам. Тарк насозем моро, пас аз чойхона меравем ба майдони марказӣ. Бале, бо мо бошед. Хуб, бинандагони азиз, акай камерачи то ба ҳозир ки камера кардан, ки наворбардорӣ кардан, ташна мондан. Бале, ташна мондан, ҳамин кас ҳастанд. Ташаккури зиёд, хаста нашудед? Ҷаҳони сипос. Ҳама дараҷаи олӣ буд, дар фазои диёр беҳтарин аст. Бале, сипоси бепоён, зинда. Ягон гап дорӣ, ака? Ягон гап боша, марҳамат, худо метавонед, ки мақсад гуфтагӣ бошед. Ҳама беҳтарин аст, дараҷаи олӣ аст, воқеан ҳам фархори мо биштосо аст. Марҳамат, биён, дидан кунед. Ҳамдиёрони азиз, инак беморхонаи марказии ноҳияи Фархорро дар рӯи наворҳо мебинед, ва хуб, айни замон мо он беморхона гузаштем ва меравем сӯи, яъне ки майдони варзишии ноҳияи Фархор, ки бо ташаббусҳо ва тараддуди пешвои миллат нав сохта шуда буд, хеле ҳам зебост. Ва ҳамин варзишгоҳи ноҳияи Фархор роҳаш низ ҳамвор аст, хеле ҳам зебо аст, ҳама ҷониба пешрафт аст, тараққиёт аст ноҳияи Фархор. Марҳабо на танҳо ба шаҳрвандони Тоҷикистон, аз сайёҳони хориҷиам хоҳиш мекунем, ки марҳабо биёянд, Фархорро дидан кунанд. Таърихи, яъне ки наздики 5000 сола дорад. Ба монанди сарразми бостон аст. Хуб, ҳамдиёрен. Welcome to Farkhor City. Бале, добро пожаловать на Фархорском районе. Welcome to Farkhor District. Okay. Ва бояд тазаккур дод, ки бинандагони муҳтарам, ноҳияи Фархор ана ҳамин гуна майдони варзишӣ дорад, ки мо айни замон наздик мешавем. Бинед, чӣ гуна зебост намои берунаи варзишгоҳ, ва пас аз чанд лаҳза боз хубтар ба шумо хоҳем гуфт. Хуб, дар ин ҷо на танҳо риштаи футбол, риштаи гӯштинг, кикбоксинг ва дигар риштаҳои варзиш ба тамоми шаҳрвандон, яъне ки даст дода. Дӯстони азиз, мо гуфтем, ки варзишгоҳро барои шумо навор мегирем ва мутаассифона дар ин соат маҳкам Бале. буданд. Маҳкам будааст, бале. Ва мо дар ҳамин ҷо барномаи сайру гашт дар ватани азизамонро ба поён мерасонем. Барои дастгирӣ лайк, поделиться кунанд ва баъдан боз наворҳои моро интизор шаванд. Чӣ гуфтанӣ? Хуб, агар шумо подписаться кунед, ба мо як ёрдам мешавад. Агар подписаться кунед, хуб, дар чорхонаи шумо ба шумо ки ба истилоҳ скидка мешавад, нам хел накард якбар. Хуб, Видеоро ба охир мерасонем. Бале, ба итмом То видеои мерасад. оянда, Худованд нигаҳбон. Тавсия. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.